дараҷаи пуро зинаи болои таҳсилоти мураббигӣ дар ҷаҳон аст. Ин курс танҳо ба онҳое дастрас мешавад, ки аллакай соҳиби литсензияи дараҷаи А мебошанд ва таҷрибаи кофии мураббигӣ доранд. Дар ҷараёни курс мураббиён на танҳо тактика ва техникаи замонавии футболро меомӯзанд, балки идоракунии равонӣ ва таҳлили бозии рақибон низ диққати махсус медиҳанд. Ин курсҳо дар ҳамкорӣ бо федератсияҳои миллии футбол ва ташкилотҳои минтақавӣ аз ҷумла УЕФА ва АФК баргузор мешаванд. Дар роҳи мураббии муваффақ будан бе гирифтани ин дараҷаи олӣ ғайриимкон аст. Дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе аллакай марҳилаи сеюми курсҳои омӯзишӣ оид ба барномаи дипломи ПРО низоми олии таълими мураббигӣ баргузор шуд. Марҳилаи сеюми курсҳои мураббигӣ ба ҷанбаҳои муҳими омодагии ҷисмонии бозигарон бахшида шуда буд ва онро дастурдиҳандаи ФИФА Прадип Дутта аз Ҳиндустон роҳбарӣ кард. Ба ин мутахассис инструктори ФИФА ва Конфедератсияи футболи Осиё Усмон Тошев аз Узбекистон кӯмак намуд. ман инҷо бо инсонҳое вохӯрдам, ки нисбати футбол муҳаббати беандоза доранд. агар дар мавриди ин семинар ҳарф бизанем, пас яке аз муҳимтарин семинарҳо барои мураббиён маҳсуб меёбад, зеро омодагии физикӣ яке аз омилҳои асосии рушди футбол дар ҷаҳон дониста мешавад. барои он ки клубҳо ва мунтахаби Тоҷикистон дар сатҳи олӣ бозӣ бикунанд, пас мураббиёнро зарур аст, ки дониши худро дар самти омодагии ҷисмонӣ бозам беҳтару хубтар созанд. Федератсияи футболи Тоҷикистон кори бисёр муҳимро барои мураббиён анҷом медиҳад, зеро вақти он расидааст, ки мураббиён бояд илм ва дониши худро дар амал татбиқ намоянд ва футболбозонро аз лиҳози физикию равонӣ беҳтару хубтар омода созанд. мураббие, ки илми варзиширо ба системаи тамринии худ ворид карда метавонад, пас ӯ ҳатман дар кори худ муваффақ мешавад. дар маҷмӯъ 19 мутахассис аз ҷумҳуриҳои Тоҷикистон, Узбекистон, Эрон ва Русия барои соҳиб шудани литсензияи ПРО талош доранд, ки 15 нафарашон мураббиёни тоҷик мебошанд. Бояд гуфт, ки курсҳои мураббигӣ барои довталабони литсензияи ПРО аз 5 марҳила иборат буда моҳи ноябри соли ҷорӣ ба анҷом мерасад. Участники были ознакомлены с принципами физической нагрузки, были ознакомлены с методами тестирования, были ознакомлены с методами интеграции фитнеса в технико-тактическую тренировку. Всего в нашем курсе ПРО 5 модулей, которые состоят из 16 субмодулей, в общей сложности 380 часов. Следующий модуль запланирован нами в августе. Это не специфичный модуль, то есть там психология, изменение правил в футболе. И завершаем мы свой модуль с 1 по 6 ноября экзаменом. طبق قرار فدراسیای فوتبال توجیکستان از سال 2026 تنها مربیان حق کار در چمپیونات توجیکستان اوید با فوتبال میان دسته‌های لیگ عالی را دارند که مجوز درجه پرو دارند. از این رو مربیان توجیک تمام تلاش خیش را به خرج داده ایستادند تا این عنوان عالی را به دست دارند.